ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳ хайр. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Инак манзури шумо мегардад анами паплинои дубайст ки се сангоҳош бисёр хоҳиш карда буданд, духтаракон нависта буданд дар WhatsApp ки шумо мисол санги дожди киша нишон додед, дизайнерс киша нишон додед, илтимос санги се сангарам нишон тиед агар бошад. ина марҳамат майҷа пайдо кардам аз корвон тарафи пажарка 012 якум ряд анамхе да паплинои дубайст ки сетаи сангои сетага ина бине ҳамаш сетага санг задагиай напра нархи ино чанда 3 метраш 160 сомон нархи обтоишаи се сангай сангои оригинал задагиай мана хушро бо арзон мешава агар ки мисол бисёр бигиран бисёр гиран арзон мешава ина бине арзон як дона ду дона қадаrai нархш бине чӣ хушро сангошон чӣ хеле ки медонед тоза сангчои якум сорт мезананд ина бине баъзи бо дигар хелша нишон метиҳем ина марҳамат аҷоиб дигаршам нишон метиҳед иҷа дар рости гап ваю ҳастанд клиентҳо ҳастанд барои ҳавай овоз омадестай инаи дигариш тоза паплинои хушрӯви якум сорташ иям амхе 160 сомон ина се сангаш ина бине бо чӣ доред нишон тиед бози бисёра интихобош ҳамаша якта ба якта нишон метиҳем доставка дорем чӣ хеле ки медонед дар ҳар видео ма гап мезанам дар бораи доставка шумо метавонед нависед агар ки дар кор бошад мебинед се санга сангошон хушрӯзадагиай пурра на нархи 3 метрша дар назар дорум ҳамин чизере ки ӯзи гуфтестам нархи 3 метрш як либосаш бо ино медонед барошон айдоинда камака калонтаракай хушрӯтаракай бинед хе айдур хушрӯай бо сангош блеск метия ана ҳаст сафедаш намисе сангора сафед ишамам нарха санги сери садагиай хушрӯая иям дубайский паплин сабкака барошон як нимай бари паплин як гучилай бари ин дубайскио як ним на дӯстони азиз и бемаълум мешавад ино бо барошон калонтар буда инам доинго 140 буда 140 будай баршон айно 150 гули хушрӯ сангчошонам хушрӯ задагиай бисёр задагиай бинед сетага на ози аз наздиктарак нишон тиҳем санги сетага ана ишам хушрӯ ичи ном дора ами анами паплина беҳад хушрӯ харидаги будан и холодная роза ном дора тобистонда бовар кунед интернет магазино бисёр меомадан барои анами закази анамин паплин барои бисёр заказшон мекардан шахсан ва ёи худмонам подписчикои моям бисёр мегирифтанд аз анами гил ана гили ваи сетагаш санги сетагаш бо аҷоиб хушрӯ будай иям амун нарха 160 сомон холодная роза дар кор бошад нависе доставка дорем бо дигаришам нишон тиҳед анавая чизи дигаре ки мехом нишон тиҳем гили дигаре ки ҳаст анами гили рамашка аз ино ма сангои дожди киша санги дизайнша нишон дода будам ҳози боша и се сангашай 160 сомон евростил фасонак уш дигаиш дига энеҷа ду намуд санг задагия як намуд вайда паплинда набинед иш кабутай айнаш бошад зард кадом намуде мехоҳед ҳастай ҳар душон я нархана 160 ранги санг дига хелай ана бо ҳастам хе гилмайда касоне ки гилмайдара дӯст медоред инчунин амхе паплин интихоб карда метонед аз гили майда иям нархиш 160 сомонӣ нархи 3 метрш сангоша бинед чӣ хушрӯ задагиай цветиш ранги савз болотовия ранги санг болотовӣ
ана паплини сафед медонам ки бисёриё нағз мебинанд паплини сафеда дариҷа сангошон хамилёная бине бо санги хамилён чихе кушодай паплина хе блеск метия нархи чандай 160 сомон. ишама ми нарх метиян 160 сомон паплинаш беҳад молоими хушрӯ ғавз анози бо дигар хелоша нишон метием ҳана нигна мунқулва се сангаш ази паплин рости лами ражам нишон додагием ази гил ана эра бинед нигна мунқулва и паплина дождик шам ҳастай санги дизайнаш дынамудуш ҳастай айҷада бошад ози санги сетага марҳамат тамошо кунед 160 сомон нархи 3 метрш нархи донаш беҳад хушрӯ сетагаштам хушрӯ меомадай мо дизайнерскиша бисёр фурӯхтагӣ ҳастем иҷа боша сетагаш санги кабуд задиан сетагада аҷоиб хушрӯ омадай ози бо дигар хелошам нишон метием анаи паплини дигаре ки ҳаст иҷада анам хеле ичи паплинай шовковый и фасонош дубайский шелк на марҳамат гулшаузи аз наздик нишон тием ранги пушти мораи чун чхеле на бинед дар кор бошад нависед и чандай ишам 160 мешидай ли рангаш аҷоиб нежни хушрӯ сангошам пурраи хушрӯй як тамондага барои мо хе арзон додастиян аз ин ана ҳаст инчунин ана ми сиёсафед ин сиёсафедам хушрӯай оригинал шелк ана чандаи дубайский шелк и паплин 160 шам метиан ё шелк паплинан шелк паплино анам хе полоса доран ана ва ё бош якум сортош а шелкое ки обычни хеле дим сортай ҳами чи надора полоса надора хулоса бинед чиқа се сангои фасон агар дар кор бошад нависед доставка мекунем дӯстони азиз охирон паплине ки мехоҳам нишон тием ана инамуд паплини дубайскиай шелкиш не паплиниш ина бинед се санга гили рамашка бисёр гили хушрӯвай гили майда санга бошам санги хушрӯзадагиай сетага хулас ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо аз дукони паплинфурӯшӣ дар бораи паплинои дубайский се санга марҳамат агар дар кор бошад нависед мо хидмон доставка мекунем ба русия ба дигар вай шаҳрҳои мисол тоҷикистон куҷое ки дар кор бошад боқӣ сарбаланду хонаобод бошед хайр